салом бинандаҳои азизи озодӣ, умедворем хубед ва рӯзи хубе хоҳед дошт. Ман Шаҳлои Абдулло ҳастам ва давоми 10 дақиқаи дигар шуморо бо охирин хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз ҷумъаи 13 август аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст сархати хабарҳои рӯз. Марзи Тоҷикистону Қирғизистон баъд аз ҳал шудани баҳсҳо боз хоҳанд шуд. Омодагиҳо ба қабули паноҳандаҳои Афғонистон ба Тоҷикистон ва Русия барои тақвияти марз ба Тоҷикистон 1,1 миллион доллар ҷудо хоҳад кард. дабири шӯрои амнияти Қирғизистон рӯзи 12 август гуфтааст, марзи ин кишвар бо Тоҷикистон ҳангоми ҳалли масоили сарҳадӣ боз хоҳад шуд. Ба навиштаи вебсайти 24 kg Марад Имонқулов дар як мези гирд дар Бишкек афзудааст, Қирғизистон аввал шуда сарҳадро набаст, балки чораҳои ҷавобиро андешид. Ин мансабдори Қирғизистон мегӯяд, ҳамроҳ бо ҳамкорони тоҷикамон бар сари масъалаи нишонагузории марз аз наздик ҳамкорӣ мекунем. Инчунин маълум аст, ки президентони кишварҳои мо мулоқот карда масоили марзиро баррасӣ карданд. Сарҳад дар ҷараёни ҳал шудани масоили марзӣ боз хоҳад шуд. ҷузъиёти бештари гуфтугӯҳои мақомдори Қирғизистон нашр намешавад. Тоҷикистону Қирғизистон ду ҳамсояи наздик, ки бо ҳам беш аз 900 километр марз доранду нисфаш баҳсӣ аст, дар охири моҳи апрели имсол шоҳиди задухӯрдиш хунин шуданд. Дар он ҳодиса аз ҳарду ҷониб даҳҳо нафар куштаву захмӣ гардиданд. Баъд аз ин моҳи май Қирғизистон дарҳои ин кишварро барои истифода аз қаламрави он бо ҳадафи убури транзитии шаҳрвандону мошинҳои борбар аз Тоҷикистон баст. Мақомоти ду кишвар пушти дарҳои баста мавзӯи аломатгузории марзи ду кишварро баррасӣ мекунанд. Сезин Синаноғлу, ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон гуфтааст, ки ин ниҳод мехоҳад дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти Тоҷикистон барномаи вижеи омодагиҳо барои қабули паноҳандаҳои эҳтимолӣ аз Афғонистонро таҳия кунад. Дафтари матбуоти раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон гуфт, хонум Сезин ин нуктаро дар мулоқоте, ки дирӯз бо Ёдгор Файзов раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон доштааст, иброз кардааст. Ба навиштаи манбаъ, ин масъули созмон дар Тоҷикистон зимни арзёбии вазъи шадиди Афғонистон бо Ёдгор Файзов ба ин нукта ишора кардааст. Ёдгор Файзов дар ин мулоқот аз таҷрибаи қабули гурезаҳо дар моҳи июли соли ҷорӣ ва мушкилоту маҳдудиятҳои вилоят, корҳои омодагӣ ва ҳамоҳангсозии фаъолиятҳои якҷоя гуфтааст. Бар навиштаи манбаъ, намояндаи Созмони милал иброз дошт, ки масъулияти асосии қабули гурезаҳо ва фароҳам овардани шароит барои онҳо ҳадафи давлату ҳукумат ба ҳисоб рафта, созмон низ ҳамчун кӯмакрасон дар канор нахоҳад монд. Аз ҳамин лиҳоз тақозо шуд, ки мақомоти дахлдор бояд нақшаи чорабинии пешакӣ оиди қабули гурезаҳои эҳтимолиро тартиб дода ва баҳри расондани кӯмакҳои саривақтӣ ба шарикони рушд пешниҳод намояд. Сезин гуфтааст, ки дар ҳоли ҳозир ба касе маълум нест, ки аз Афғонистон ба Тоҷикистон ба чӣ теъдод паноҳандаҳо хоҳанд омад, вале ба эҳтимоли қавӣ паноҳандаҳон ба Тоҷикистон паноҳ меоваранд ва бояд омода буд. Дар ин дидор масъалаи таъмини амнияти кормандони Созмони милал дар вилояти Кӯҳистони Бадахшон низ матраҳ шудааст. Ёдгор Файзов гуфтааст, ки мақомоти амниятии вилоят тавони таъмини амнияти шаҳрвандон ва меҳмонони вилоятро доранд. зимнан Русия гуфтааст, ба Тоҷикистон барои сохтмони постгоҳи марзӣ дар марз бо Афғонистон 1,1 миллион доллар ҷудо хоҳад кард. муовини вазири корҳои хориҷии Русия Алекс Сирамолотов дар мусоҳиба бо Интерфакс гуфтааст, созишномаи дахлдор дар ҷараёни гуфтушунидҳои наздик дар сатҳи олӣ ба имзо хоҳад расид. Ба Тоҷикистон аз лиҳози молиявӣ ҳам кӯмак мекунем. Русия бо дархости шарикони худ барои сохтмони постгоҳҳои замонавии сарҳадӣ дар яке аз осебтарин минтақаи марз бо Афғонистон дар вилояти Хатлони Ҷумҳурӣ 1,1 миллион доллар ҷудо мекунад, иброз доштааст Сирамолотов. Ба гуфтаи муовини вазир, Русия тавассути вазоратҳои мудофиа ва хадамоти махсус бо Тоҷикистон робитаҳои доимии корӣ дорад. Сирамолотов ҳамчунин гуфтааст, вазъият дар сарҳади Афғонистону Тоҷикистон аз ҷониби низомиёни Русия шабонарӯзӣ бо истифода аз таҷҳизоти ҳавоӣ ва электронии иктишофӣ таҳти назорат қарор дорад. Тавассути воситаҳои иктишофии ҳавоӣ ва электронии дар ихтиёри артиши Русия қарор дошта,
пайгирии шабонарӯзии вазъ дар сарҳад ташкил карда шудааст, иброз доштааст ӯ. Барои расондани кӯмак ба Душанбе агар лозим шавад, омодаем аз пойгоҳи низомии 201 худ истифода барем. иқтидори ҳарбию техникии онро мунтазам мустаҳкам карда истодаем. Алекси Рамолотов илова намудааст ки муборизаи муассир бар зидди созмонҳои террористӣ дар Афғонистон пеш аз ҳама саъю талоши дастаҷамъонаи ҳамаи нерӯҳои сиёсии кишварро тақозо мекунад. تا آغاز سال نوی تحصیل 3 هفته باقی مانده است، اما در کشورهای منطقه آسیای مرکزی وابسته به وضع اپیدمیولوژی درباره کی آغاز گردیدن تحصیل و کدام شکل گذاشتن درس‌ها تصمیم گرفته می شود. در قزاقستان تحصیل در شکل عنعنوی تنها در صورت واکسینه گرفتن آموزگاران اجازه داده می شود. عبدالله شوروف در این باره تفصیلات بیشتر دارد. مکتب بچگان و دانشجویان قزاق را به اصول عنعنوی تحصیل در مکتب‌ها برمیگردانند. بنابر قرار وزارت معارف، مؤسسه‌های تعلیمی درهای خود را باز خواهند کرد. کودکستان‌ها نیز به اصول عنعنوی برمیگردند. اگر درباره اصول تحصیل گویم، در سال نو خونیش کودکستان‌ها به طور معمولی فعالیت می‌کنند، یعنی در گروه‌ها از 20 تا 25 کودک هستند. در مکتب‌ها باشد تعلیم کودکان صنف‌های از 1 تا 11 با رعایت قطعی بهداشتی گذرانده می‌شود. ولی شرط‌های هم در این میان وجود دارد. هیئت آموزگاران و دیگر کارمندان مؤسسه‌های تعلیمی باید واکسین بگیرند. در صورت اجرا نشدن این شرط‌ها به آموزگاران اجازه داده نمی‌شود که به کودکان تعلیم دهند. در همه جا سیستم اشیک جاری کرده می‌شود. در هر درآمدگاه والدین و آموزگاران را برای گرفتار بودن یا نبودن تشخیص می‌کنند. هنگام جاری کردن شکل عنعنوی تعلیم به دانشگاه‌ها و کالج‌ها، تامین 100% واکسین زنی آموزگاران و کارمندان خوابگاه‌ها و آشخانه‌ها و دانشجویان از سن 18 ساله بالا حتمی کرده می‌شود. با مقصد پیشگیری از پنجشنبه سرایت کرونا ویروس، جاری نمودن برنامه اشیک در درآمدگاه بناهای تعلیمی ضرور است. در عمل این تصمیم‌ها چگونه صورت می‌گیرند آموزگاران فعلا نمی‌توانند شرح بدهند. والدین هم نگرانند، اما از آن که مکتب‌ها به اصول معمولی تعلیم برگشتند خوشحالند. آنها سوال می‌گذارند که اگر کلانسالان با برنامه مشکل داشته باشند، پس مکتب بچگان چگونه با آن کار می‌کنند؟ اما من فکر می‌کنم که در اینجا تا اندازه تبعیض وجود دارد. درست است که بعضی از والدان ضدیت نشان می‌دهند، اما شخصا من فکر می‌کنم که این درست است. بخش یک روز تاریخ را همکارمان خیرامان بقازاده تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 13 آگوست را فرا میگیرد. 13 августи соли 2007 дар шаҳри Душанбе раванди санҷиши дониши мазҳабӣ ва дунявии имомхатибон шурӯъ шуд, ки баъдан ба як талаботи муҳими ба кор қабул кардани онҳо дар масҷидҳои кишвар табдил гашт. Тоҷикистон барои таҳти назорати давлат будани дин ва муассисаҳои динӣ, маош додани давлат ба имомхатибону бастани масҷидҳо мавриди интиқод мебошад. 13 августи соли 2013 гурӯҳи мусиқии баракаи Литва дар Фейсбук аз кори бархе кормандони фурудгоҳи Душанбе интиқод кард, ки аз онҳо тамаҷҷӯӣ карданд. Хадамоти амнияти фурудгоҳ ин иттиҳомро бепояву асос хонд, вале буҳрони мазкур мақомоти фурудгоҳро водор кард, ки дар андешаи ислоҳи одобу ахлоқи кормандонашон шаванд. моҷарои мазкур, ки дар баррасиён даҳҳо корбар иштирок кард, муассирияти шабакаҳои иҷтимоиро ба унвони пойгоҳи озоди матраҳ кардани мушкилоти ҷамъиятӣ ба намоиш гузошт. бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон аз соли таҳсили 2016 ҳамагуна либоси мактабӣ ки аз хориҷа оварда мешавад бояд аз ташхиси оҷонсии тоҷик стандарт гузашта танҳо бар асоси иҷозати ин ниҳод ба бозор арза шавад. мақомот инро ҳамчун дастгирии истеҳсоли маҳаллӣ ва назорат аз сифати либос ҳимоят кардан, дар ҳоле ки соҳибкорони инфиродӣ қарорро хилоф бо меъёрҳои бозори озод медонанд. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانی را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 13 آگوست چنین اعلام کرده است.
بود خبرهای گزارش‌های تاجیکستان و جهان که در برنامه نویدی بامدادی تقدیم شما شد. ما تلاش میکنیم شما را با خبرهای تازه لحظه به لحظه آشنا کنیم. با ما بودن را فراموش نکنید. تا نزدیکترین صحبت، خدا نگهبانی هر یک شما.